Салом, дӯстони гиромӣ, забономӯзони арҷманд. Якояке шуморо ба эфир навбатии имрӯза хушомадед ва хайрамақдам мегӯям. Hello everyone, how are you? Имрӯз дарси чорум аст аз китоби New Grammar Time 1. Хоб, аз ин китоб дар дарси гузашта мо шумо артиклҳои номуайяниро гирифтем ва якчанд тариқаи ҷамъ сохтани исмҳо дар забони англисиро гирифтем. Агар дар ёд дошта бошед, инҷоро гирифтем ва хоб тамрин ҳам кор кардем. Касоне ки набуданд дар ин дарс, метавонанд дарси гузаштаро мурур кунанд, бибинанд, аз фоида холӣ нест, иншоалло. Хоб, имрӯз бошад дар бораи irregular plurals мегирем, яъне ҷамъҳои шикаста. Яъне дар забони англисӣ ду намуд ҷамъ аст, яъне як намуд ҷамъи маъмулӣ бигем, ҷамъи оддӣ, ва як намуд ҷамъи шикаста аст, ки баъзе исмҳо, яъне дар алоҳидагӣ, дар шакли танҳо дигар маънеро доранд ва, маъзарат, дигар хел навишта мешаванд ва дар шакли ҷамъ дигар хел навишта мешаванд. Салмони Салмонӣ омаданд. Салом, устод, хаста набошед, Худованд хайратон диҳад, саломат бошед. Ташаккури зиёд ва алайкум салом. Хуш омадем, Салмони Салмонӣ. Дастархони зебо омаданд. Салом, сообществода мондам. Ташаккури зиёд, дастархони зебо. Хоб, овоз чӣ хел аст, дӯстони гиромӣ? Овоз хуб аст? Овоз хуб аст? Дар инҷа нишон додеста, ки овоз ҳаст, аммо дар дӯстон агар бошад, оғоз кунем. Баҳриддин Иброҳимов: бале, хуб аст. Беҳтарин, хуб ки бошад, хеле хуб. Хоб, бисёр хуб аст, устод, саломат бошед, беҳтарин. Дастархони зебо, овозсоз аст, беҳтарин. Соз бошад агар, оғоз кунем ё каме дигар бистем барои омадани одамо, чунки баъд аз эфир менависанд дӯстон, ки дер кардем, фаромӯш кардем, успеть накардем. Як ду се дақиқаи дига истем. Чӣ мегӯем, дӯстони гиромӣ? Хоб, Салимони Салмонӣ, Салмони Салмонӣ, дига хубен, тинҷен? Баҳриддин Иброҳимов, хуб ҳастен шумо? Дастархони зебо, шумо хубен? Як каме дигар мунтазир бистем, як ду се дақиқа дигар як ягон нафар меояд. Хоб, панҷ нафар шуд. Шукронаи Аллоҳ, бо дуои шумо, устод, саломат бошед, беҳтарин, Худо ҳамеша хуб бошед. Аз шумо пурсем. Шукри Худо, хубем, тинҷем, саломат бошем. Хуб, дигар вақти дӯсторо намегирем, оғоз мекунем. Шавкат Авазов омадан. Салом бо лайк. Ва алайкум салом, хуш омадем, бародар Шавкатҷон. Чӣ ҳол дорем? Хубен, тенҷен? Хоб, дӯстони гиромӣ, чӣ гуна ки дар аввали эфир гуфтем, мавзӯи дарси имрӯза irregular plural аст, яъне ҷамъҳои шикаста дар забони англисӣ. Хоб, касе сообществомон автор Шавкат Авазов поделился вашим видео. Бародар Шавкат Авазов, ташаккури зиёд, омад, сообщество мондем. Ташаккури зиёд барои дастгиритон. Баҳриддин Иброҳимов: муаллим, дарси русӣ кай сар мешавад? Дарси русӣ, чӣ гуна гуфтем, касоне ки хоҳишманд ҳастанд, яъне дар комментариҳо нависанд, ки мо мехоҳем дарси русӣ гирем, ҳам як панҷ-шаш нафар шавад, оғоз мекунем, сар мекунем. Яъне як бор ташкил кардем, он қадар фикр мекунем талабгор набуданд, як ду-се нафар меомаданд, дигар гуфтем ҳозираша англисиро давом диҳем. Агар талабгор бошад, идома медиҳем. Семья ТЖ в России: ассалому алайкум, устод. Ва алайкум салом. Ҳафтум лайк, ташаккури зиёд, хуш омадед, Семья ТЖ в России, ташаккур барои омадан. Дастархон зебо. Ва алайкум салом, апаҷон Семья. Хоб, ами хеле, бародар Баҳриддинҷон, мавзӯи дарси имрӯза irregular plurals, ҷамъҳои шикаста дар забони англисӣ. Ба расми як нигоҳ кунем агар. Семья ТЖ в России: хуш бошед, муаллим, саломат бошед. Ба расми якум нигоҳ кунем агар, дар ин ҷо ин Зое бо як мушак, яъне мушаки электронӣ бозӣ дорад, яъне мегӯяд a mouse, a mouse, a mouse, яъне як муш, як мушро a mouse мегӯянд. Аммо дар расми дуюм нигоҳ кунем: 11 mice, mice. Аллакай шакли ҷамъ тағйир ёфт. Яъне одатан дар калимаҳои англисӣ дар ахири калима ё ин ки s мемонанд, ё es мемонанд, ё ин ки ies мемонанд. Аммо дар ин ҷо гуфтем, ҷамъҳои шикаста ҳастанд, бинобар ин mice шуд, яъне аз mouse mice шуд. 11 mice, яъне 11 муш. Хоб, ба расми се нигоҳ кунем. Хоб, дар ин ҷа a child мешавад, a child, a child, яъне як кӯдак. Хоб, дар ин расми чорум бошад nine children, nine children, nine children, яъне нӯҳ кӯдак, нӯҳ кӯдак. Хоб, акнун дар тарзи ин шакли ҷамъ нигоҳ мекунем, яъне singular, яъне шакли танҳо ё шумораи танҳо, plural, шумораи ҷамъ. Шакли танҳо child, кӯдак, шакли ҷамъаш children. Шакли танҳо man, мард мешавад, men, мардҳо мешавад, яъне тақрибан он қадар фарқе дар байни ин ду калима нест. Woman, woman, зан мешавад, woman, зан, women, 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 занҳо мешавад. Tooth, tooth, дандон, teeth, дандонҳо. Foot, қадам, feet, қадамҳо. Mouse, муш, mice, мушҳо. Хоб, инҷа тутӣ барои мо мегӯяд: irregular nouns change in different ways in the plural. Исмҳои шикаста тағйир меёбанд дар шаклҳои гуногун дар шакли ҷамъашон. Агар ин шаклҳои шакли ҷамъро нигоҳ кунем, шумораи ҷамъро нигоҳ кунем, яъне мухталиф ҳастанд. Нигоҳ кунем: children, men, women, women, teeth, feet, mice, мухталиф ҳастанд. Аммо шаклҳои ҷамъи маъмулӣ ies мегиранд, чӣ хеле гуфтем, ё ин ки es мегиранд, ё ин ки s танҳо мегиранд. Хоб, дар ин даруни қавси дуюм, дар ин даруни қуттӣ ё сандуқш бигӯем агар, тути мегӯяд: some irregular nouns don't change in the plural. Баъзе аз исмҳо, исмҳои шикаста. шакли ҷамъ дар шакли ҷамъ тағйир намеёбанд. Яъне мисли чӣ? Шумораи танҳо sheep гӯсфанд мешавад, аммо шумораи ҷамъаш низ sheep мешавад. Яъне гӯсфанд, гӯсфандон. Яъне дар забони тоҷикӣ масалан гӯсфанд мегӯем ва гӯсфандҳо мегӯем ё гӯсфандон мегӯем. Гӯсфандҳо. Аммо дар забони англисӣ гӯсфандро низ sheep мегӯянд, гӯсфандҳоро низ sheep мегӯянд. Fish моҳӣ, fish моҳиҳо. Яъне дар шакли ҷамъ ва танҳо ягон фарқияте надоранд. Хоб, ин буд тариқаи ҷамъ сохтани исмҳои шикаста. Look and write the plural. Яъне нигоҳ кун ва бинавис шакли ҷамъашро. Дар ин ҷо нигоҳ кунем, mouse як муш ва дар ин ҷо ду муш аст, mice аллакай мушҳо шуд. Man яъне мард. Хоб, мардҳо агар гӯем чӣ хел мегӯем ё чӣ хел навишта мешавад? Лутфан агар ягон кас тамрин кор кардан хоҳад, марҳамат, мунтазир местем. Яъне мардҳо дар забони англисӣ чӣ хел навишта мешавад? Марҳамат, агар тамрин кор кардан хоҳем, боз беҳтар мешавад, якҷоя кор кунем. Хоб, садои Зарафшон, хуш омаден. Men, бале, шакли ҷамъи men, men мешавад. Яъне дар талаффуз он қадар фарқияте надоранд, аммо дар навишт фарқ доранд, чӣ гунае ки садои Зарафшон навистанд. Хоб, як лаҳза инро нависем. Дастархони зебо низ нависанд. Men, бале, дуруст аст. Хоб, ин хел мешавад, бале. Хоб, калимаи foot қадам мешавад, қадам. Аммо қадамҳо чӣ хел навишта мешавад? Қадамҳо. Қадам ва қадамҳо. Очаи Сумаяхон омаданд. Сумаяхон, Сабринахон, салом ва алайкум салом, хуш омадем. Чӣ ҳол дорен? Хубен, тенҷен? Хоб, дастархон зебо steps нависен. Step на, қадамҳо steps намешавад. Яъне мо гуфтем, ку дар ҷамъҳои шикаста қарор дорем. Хоб, очаи Сумаяхон навиштан дуруст, беҳтарин. Не, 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 маъзарат, очаи Сумаяхон, ҷамъҳои шикастада қарор дорем, s намегиранд. Садои Зарафшон навистан дуруст. Feet, feet, бале, дуруст. Як лаҳза, feet, яъне як қадам foot мешавад, аммо қадамҳо feet мешавад. Фею, салому алайкум, муаллим, ман гӯш карда шиштаам. Ташаккури зиёд ва алайкум салом, хуш омадем. Дастархон зебо feet, бале, дуруст, қадамҳо feet мешавад. Акнун як кӯдак child мешавад, child яъне кӯдак, child. Аммо кӯдакон чӣ мешавад? Кӯдакон. Дастархон зебо feet, бале, дуруст. Очаи Сумаяхон feet, бале, дуруст. Фею, ҳама касе созен, хубен. Дастархон зебо сози хуби, аҳсан ба шумо. Хоб, садои Зарафшон children, бале, дуруст. Очаи Сумаяхон children, бале, дуруст. Бале, як лаҳза бинависемш. Хоб, children, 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 дуруст. Хоб, sheep гӯсфанд мешавад, аммо гӯсфандон ё гӯсфандҳо чӣ хел мешавад дар забони англисӣ шакли шумораи ҷамъаш? Дастархон зебо children, бале, дуруст. Гӯсфандҳо чӣ? Гӯсфандҳо чӣ хел мешавад? Хоб, очаи Сумаяхон sheeps навистанд, яъне s нодуруст аст. Очаи Сумаяхон, як камтар дигар фикр кунем. Дар аввали эфир ба фикр набуден. Агар дар аввали эфир мебуден, мавзӯи дарса хубтар мефаҳмидем. Бале, садои Зарафшон навистанд. Очаи Сумаяхон, мо дар ҷамъ шакли ҷамъ сохтани исмҳои шикаста ҳастем. Яъне sheep ҷамъаш sheep мешавад, ягон тағйирот намеёбад. Яъне дар забони англисӣ баъзе калимаҳое ҳастанд, ки шакли ҷамъшон тағйир намеёбад, яъне ҳам шумораи танҳо ва шумораи ҷамъшон ҳардуяш як хел навишта мешавад. Sheep, садои Зарафшон, дастархон зебо, sheep, бале, дуруст. Раҳмат, дастархони зебо, очаи Сумайхон, sheep, фаҳмо набудам, фаҳмо, бале, инро дар аввали эфир гуфтем. Хоб, tooth дандон мешавад, tooth, tooth дандон. Аммо дандонҳо чӣ мешавад? Дандонҳо, садои Зарафшон, фикр мекунам, шумо буден, дастархони зебо, шумо буден. Фею, агар дар аввали эфир буден, хуб, метавонен ҷавоб тиҳен. Саломат бошен, апаҷон, барои суҳбатҳои хуб. Фею, дастархон зебо, шуморо дар куҷое хонам, бисёр хушҳол мешавам. Беҳтарин. Хуб, tooth дандон гуфтем, аммо дандонҳо чӣ хел мешавад? Teeth, бале, дастархони зебо навиштанд, teeth мешавад, teeth, бале, дуруст. Хуб, акнун дар ин ҷо тамрини ҳафтро мегирем. Write мегӯянд, нависед. A man яъне як мард. Дар байни қавс нигоҳ кунед, қавсайн, рақами шаш, six men, six men яъне шаш мард, шаш мард. Як desk, як миз, a desk миз, a desk миз мешавад, аммо се миз яъне three desks, three desks мешавад. Аммо a fish як моҳӣ мешавад. 12 моҳӣ чӣ хел менависем? Фею, муаллим, англисӣ қатъи хато менависам, барои ҳамин гӯш дорам. Фаҳмо, беҳтарин, ҳеҷ гап надорад, яъне хатоам нависен, ҳеҷ гап надорад, аммо гӯшам дошта бошен, беҳтарин аст. Ташаккури зиёд, дастархони зебо, раҳмат, апаҷон. Фею, миннатдорам, Худованд аз шумо розӣ бошад, апаҷон. Хуб, 12 моҳӣ чӣ хел навишта мешавад? Садои Зарафшон, 12 моҳӣ. Хуб, на, fishes навиштем шумо, нодуруст, fishes нодуруст. Хуб, як бор дига боло мерем, қоидаро мехонем, барое ки шояд баъзеҳо набуданд. Хуб, инҳо ҳастанд ҷамъҳои шикаста, яъне child кӯдак мешавад, ҷамъаш children мешавад. Man, man мард мешавад, men мардҳо мешавад. Woman зан, women занҳо мешавад. Tooth дандон, teeth дандонҳо мешавад. Foot қадам, feet қадамҳо мешавад. Mouse муш мешавад, mice мушҳо. Хоб, инҷа ду калимае ҳаст, ки хоб, якчанд калимае ҳаст дар забони англисӣ, аммо дар инҷа фақат дуташро овардааст. Sheep гӯсфанд мешавад, sheep гӯсфандҳо мешавад. Яъне калимаи гӯсфанд дар шумораи танҳо ва ҷамъаш як хел навишта мешавад: sheep, sheep, яъне гӯсфанд, гӯсфандҳо. Моҳӣ, моҳиҳо низ як хел аст: fish, fish. Моҳӣ, моҳиҳо ҳарду як хел аст. Хуб, акнун меоем: як моҳӣ fish мешавад. 12 моҳӣ чӣ хел нависем? Fish. Хоб, дастархон зебо, 12 months, months моҳ нагуфтем, дастархон зебо. Агар моҳ мегуфтем, дуруст буд, яъне моҳ, моҳи масалан январ, феврал, мисли ин months мешуд, аммо моҳӣ гуфтем. Хоб, очаи Сумайяхон дуруст навиштанд: 12 fish, бале, 12 fish мешавад. 12, хуб, fish, 12 моҳӣ, бале, дуруст. Садои Зарафшон, fish дуруст. Очаи Сумайяхон, two women, two women дуруст, беҳтарин, беҳтарин, очаи Сумайяхон, two, хуб, women, women, women. Хуб, чор кӯдак чӣ? Фею, 12 fish, бале, дуруст, беҳтарин. Дастархони зебо, 12 fish, бале, дуруст, беҳтарин. Очаи Сумайяхон, four babies, four babies, бале, беҳтарин. Ана, ана, аз ин маълум аст, ки мавзӯъро хеле хуб фаҳмидагӣ ҳастанд. Four, four babies. Babe, babe дар ахираш y дорад, он y табдил ба i мешавад ва es мегирад: babies. Дуруст, беҳтарин, очаи Сумайяхон. Садои Зарафшон, babies дуруст. Садои Зарафшон, feet. Хуб, рақами 10. 10 қадам, 10 қадам, бале, feet мешавад. 10 feet, дуруст. Хоб, садои Зарафшон feet, очаи Сумайяхон 10 feet, бале, дуруст. Очаи Сумайяхон болоя нишон тед. Кадом болоя? Яъне ҳозир ипара оварда амҷара дар назар доштем, ки болои ҷои чӣ бирем? Қоида. Дастархон зебо, 4 babies, дуруст. 10 feet, дуруст. Аммо се муш агар гӯем, чӣ хел мегем? Се муш, яъне a mouse муш мешавад, аммо се муш, ошаи Сумайяхон 3 mouse, 3. Хоб, як лаҳза, 3-ша менависем, 3-ша менависем, мерем боло. Хоб, 3-ша менависем, мерем боло. Чӣ гунае ки очаи Сумайяхон гуфтанд, нигоҳ кунем. Mouse муш мешавад, шакли ҷамъаш, шумораи ҷамъаш mice мешавад, mice, mice. Хоб, мерем боз ба тамрин, тамрин кор мекунем. Хоб, фею шояд ягон кас понимают кунад. Чира понимают кунад, нафаҳмидам. Дастархони зебо, 3 mice, ана нав дуруст шуд. 3 mice, 3 mice, дуруст. Очаи Сумайяхон mice, дуруст. Баҳриддин Иброҳимов 3 mouse. Хоб, 3 mice ихе навишта мешавад, ки Баҳриддин, 3 mice мешавад. Хоб, a cherry олуча, аммо 8 cherry бигем, чӣ хел мегем? 8 cherry. Хоб, 8, мо рақамро менависем, мунтазири шумо местем. 8, 8. Хоб, 8 олуча бигем, чӣ хел мегем? Яъне калимаи cherry-ро чӣ хел ҷамъ мекунем дар забони англисӣ? 8, очаи Сумайяхон навиштем 8, давомаш 8. Хоб, 8, 8 cherries, бале, 8 cherries мешавад, 8 cherries. Хоб, cherries, дар инҷа y ҳаст, y пеш аз y ҳарфи садонок ҳамсадо ҳаст, бинобар ин y пок карда мешавад, дар ҷояш i e s оварда мешавад. Хоб, садои Зарафшон. Баҳриддин, случайно ДМТ Донишгоҳи миллии Тоҷикистон хондагӣ нестӣ? Хоб, очаи Сумайяхон cherries. Хоб, якум навиштагитон нодуруст, аммо дуюмаш дуруст. Очаи Сумайяхон cherries мешавад, бале, дуруст. Акнун tooth дандон мешавад, аммо як дандон, a tooth як дандон, аммо 13 дандон бигем, чӣ хел мегем? Фею муаллим, навистагиҳои худма гуфтам. Фаҳмо. Садои Зарафшон 13 teeth, бале, дуруст, 13, аммо 13 хел навишта мешавад, ки садои Зарафшон 13, ихел 13. Дуруст, дуруст навиштагем, дурусте, бале, дуруст, 13 teeth. Маъзарат, ман фикр кардам хато аст, ки дуруст аст. 13 teeth, бале, дуруст. Баҳриддин Иброҳимов не, очаи Сумайяхон 13 teeth, бале, дуруст. Smile Man 1999 teeth, бале, дуруст, дуруст аст, teeth, 13 teeth. Хоб, a glass яъне як стакон, аммо шаш стакон бигем, чӣ хел мегем? Six. Хоб, шаш стакон бигем, чӣ хел мегем? Six glasses, бале, дуруст, беҳтарин, очаи Сумайяхон. Хоб, glasses, беҳтарин, six glasses, беҳтарин, ташаккури зиёд. Хоб, инҷо мегӯяд look, count, look, count and say. Мегӯяд нигоҳ кун, бушумор, ҳисоб кун. Яъне count шуморидана мегӯянд, ҳисоб кардана мегӯянд. Smile Man six glasses, тоғрӣ. Дастархон зебо, six glasses, тоғрӣ. Simple Man, smile хондан, маъзарат, simple аст, simple, six, 16. 16 дар оҷа шаш буд, шаш, яъне six. Хоб, дар ин ҷо look, count and say, яъне нигоҳ кун, бишумор ва бигӯ. Three children, one cherry, яъне се кӯдак, як олуча. Аммо дар ин ҷо расмро камтар. Хоб, дар ин ҷо нигоҳ кунем, мегӯяд, ки three children, се кӯдак, масалан. Садои Зарафшон, мебахшед, номи китобро мегуфтед? Номи китобро ҳозир ҳамин расма бихонем, мегемаш. Ҳаминҷара кор кунем, номи китобро нишон метиҳем, ба ҳамин қатӣ баъд эфирам ба анҷом мерасад. Хоб, three children, се кӯдак. Нигоҳ кунем, як, инҷа як, ду. Хоб, он кӯдаке дар пушти вай рафта, шояд ӯро дар назар дошта бошад. Се кӯдак, масалан, one cherry, яъне як олуча. Нигоҳ кунем, дар инҷа як олуча аст, як олуча дуёр ҳаст, нест, мушак дар инҷа, масалан. Аммо хоб, чиро бигем? Бо дута, масалан, асп, two horses, two horses мешавад, ду асп, масалан. Хоб, инҷа се гӯсфанд аст, three sheep, масалан. Хоб, ин ду касар агар мард бигем, мисол гап, калон ҳисобшон кунем, two men, масалан. Хоб, дар инҷа зои хати он ду нафар диге, масалан, се кас мешавад, three women, масалан. Хоб, як харгӯш, a rabbit, як харгӯш, масалан. Хоб, инҷа як муш аст, one mouse. Хоб, ду муш будааст, two mice, масалан, two mice. Хоб, ҳамин қадар. Садои Зарафшон окей. Мама Теҷике, салом ба ҳама, шаб бахайр. Нуҳум лайк аз номи мо. Ва алайкум салом, хуш омадед, мама Теҷике, ташаккур барои лайк ва барои омадантон. Хуб, дӯстони гиромӣ, то ҳамин ҷа мавзӯи ҷамъҳои шикастаро дар забони англисӣ гирифтем, ки дар забони англисӣ irregular plurals мегӯянд инҳоро. Irregular plurals, яъне ҷамъҳои шикаста, irregular plurals. Хуб, ва аз дарси оянда дар бораи be subject pronouns мегирем, яъне be, яъне феъли буданро дар назар дорад, verb to be, subject pronouns, яъне ҷонишинҳои фоилӣ. Ҷонишинҳои фоилиро дар дарси оянда, яъне пагоҳ, худо хоста бошад, мегирем. Акнун меравем, номи китобро нишон медиҳем. Номи китоб New Grammar Time One, яъне агар тарҷумаш кунем, мешавад new, ҷадид, нав, grammar, дастурзабон ё грамматика, time, вақт, замон. Хуб, тарҷумаш мекунем, мешавад замони дастурзабони нав, замони дастурзабони нав. Ё агар grammar ро грамматика тарҷума кунем, замони грамматикаи нав мешавад. Ин китоб якумаш аст. Ин китоб аз панҷ муҷаллад иборат аст. Мо дар муҷаллади якум қарор дорем ва дарси чорум аст. Хоб, фею муаллим, дарсҳои забони русиро низ сар кунед, агар вақт дошта бошед. Хоб, чанд кас шид пурсидастаи забони русиро. Иншоалло, ки дар рӯзҳои наздик оғоз мекунем, шояд ҳафтаи пешомад, яъне оғоз кунем. Эълон кардем чанд бор, ки касе ки мехоҳад забони русӣ, дар ягон комментария нависанд, ки мо мехоҳем забони русӣ ёд гирем, то ки мо бидонем, ки чанд нафар шуд ва эфирро оғоз мекунем. Хуб, ба ҳамин дарси имрӯза ба поён расид. Ягон назару пешниҳод, тавсияҳо дошта бошед, марҳамат, бифармоед. Ягон дигаргунӣ агар дар дарсҳо дидан мехоҳед, марҳамат, гӯш мекунем. Агар ягон пешниҳоду тавсия надошта бошем, бо иҷозати шумо баъдан эфира қатъ мекунем. Садои Зарафшон, грамматика а бошад, мехонем, мехонем. Грамматика а бошад ё ки грамматика бошад, мехонем. Грамматика, ҳамин грамматика аст, яъне ҳамин китобе ки рафтаистай, агар ҳаминро дар назар дошта бошед, грамматика аст бисёрош. Садои Зарафшон, забони русӣ грамматика бошад, мехонем. Забони русия грамматика бошад, а не, забони русӣ аз китоби чӣ рафтестем? «Дорога в Россию», агар бидонен, «Дорога в Россию» барои навёдгироа забони русӣ. Хайр, дар дурунаш грамматика ҳам дора, не ки барои одамое ки нав ёд мегиранд, барои онҳо пешбинӣ шудааст вай китоб, масалан. Хоб, ҳозир нишонтон метиҳем забони русӣ. Хоб, забони русӣ, «Дорога в Россию», ин аз ҳамин китоб. Яъне якчанд эфир кардагием, якчанд дарсҳо дорем. Аз ҳамин китоб аст. Дорога в Россию, учебник русского языка, элементарный уровень, яъне сатҳи ибтидоӣ аст барои одамое ки навёдгир ҳастанд. Китоби якумаш аст. Ин китоб низ аз се муҷаллад иборат аст, аз се китоб яъне, ва ин китоби якумаш аст. Якчанд дарсҳо гузаштагим аз ин китоб. Хуб, ба сабабе ки дигар хоҳишмандо кам будан ё кам шидан, дигар таваққуф кардем дарса. Агар хоҳишмандо бошанд, дар комментария нависанд, кӯшиш мекунем 5-6 нафар зиёдтар бишаванд, эфир сар медиҳем иншоалло. Хоб, хоб, садои Зарафшон, бале, садои Зарафшон беҳтарин. Фею нағз буд муаллим, вай дарсотонам, лекин ита хутом бо фаҳмонем хуб мешавад. Дарсҳои видеоӣ масалан нағз буд, бо эфир кунем хуб мешавад. Яъне ҳам, бале, ҳам чӣ дорем, ҳам видеодарсҳо дорем, ҳам эфирҳо дорем аз ҳамин китоби Дорога в Россию. Масалан, инҷо нигоҳ кунем, агар плейлистҳоро нигоҳ кунем дар канали ҳамин дунёи англисӣ, хоб, Дорога в Россию видеодарс 11 видео дорем, 11 видео. Аммо эфир чандта дорем? Эфир, хоб, забони русӣ, забони русӣ, забони русӣ, русӣ барои навёдгирон 5та эфир, 5та дорем. Видеодарс 11та дорем, эфир панҷум эфир буд. Хоб, агар хоҳишмандо бошанд, нависанд, давом медиҳем эфирро. Хоб, фею забони русӣ мегӯм. Бале, гуфтем, фею видеоҳотона дидам, аммо беэфир буданд. Бале, дар плейлист беэфиранд, аммо нав нишон додагим эфирҳо инҷа ҳастанд. Яъне эфир якум аз ҷо сар мешавад. Хоб, эфир, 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 эфир. Хоб, эфир инҷа, эфир дарси чорумаш аст. Эфир русӣ барои навёдгирон 4, сеш куҷо бошад? Ина сеш дар инҷа будааст, эфир аст иншам се, дуяш дар инҷа. Хоб, якш куҷо аст? Як дар инҷа, ина якш дар инҷа аст. Хоб, шояд надида бошам. Бале, ҳастам, бале. Хоб, дӯстони гиромӣ, касоне ки хоҳишманд ҳастанд, талабгор ҳастанд, метавонанд нависанд ва иншоалло ки дар наздиктарин фурсат кӯшиш мекунем ки оғоз кунем. Хуб, ягон пешниҳод, савол, ягон тавсия набошад, агар бо иҷозати шумо эфира қатъ мекунем, чунки намехоҳем вақтатон аз ин бештар бигирем. Аллакай 33 дақиқа шуд, то ки баъдан ягон кас агар бихоҳад ҳамин видеоро тамошо кунад, дароз набошад, фикр мекунем хубтар мешавад. То чанде кӯтоҳ бошад, он қадар шояд ки фурсат пайдо кунам барои тамошо карданаш. Феё, кӣ мехоҳад ки забони русиро эфир кунад, нависанд за или против. Очаи Сумайяхон, хайр, паноҳатон ба Худо, саломат бошед, Худо нигаҳбон. Очаи Сумайяхон, фею, хуб, раҳмат муаллим, шабои раҳмонӣ. Хуб, ба шумоам раҳмат ки омадем, саломат бошед, Худо нигаҳдор. Садбарг, Садбарг, салом, ман ако омадам, куҷо мерем? Садбарг, Садбарг, ва алайкум салом, шумо дер кардем, яъне соати 8 дарсҳои мо сар мешавад. Хуб, имрӯз каме дертар сар кардем, 8:10 буд ё 8:15 буд, аммо одатан соатҳои 8 оғоз меёбад дарсомон. Хуб, дар инҷа худоҳофизӣ мекунем. Баъдан шояд ки соати 9 Эфири дастархони зеборо ба ӯҳда гирифтагем, шояд ки унҷо боз эфир кунем. Вали Улжаев, салом ҳамада, ва алайкум салом, хушомаден. Вали фею яке дар роҳ дидимон садбарг. Садбарг, садбарг. Гиря дорен? Пенҷа? Хоб, Вали Улжаев, бо забони англисӣ эфир кунед. Ҳозир эфирҳои мо аз китоби забони англисӣ ҳастанд, New Grammar Time. Яъне як ками беш, яъне як китоб, ду китоб тамом кунем, баъдан бо ба забони англисӣ эфир мекунем. Аммо ҳозираша, масалан, мо ба забони англисӣ эфир кунем, ягон кас нафаҳма англисира, эфир чӣ фоида? Яъне одатан, умуман дарсҳои мо барои одамои навёдгир ҳастанд. Яъне одамое ки нав меомӯзанд, барои навомӯза ҳастанд. Саволҷавоб кунед якдам. Саволҷавоб дар канали дастархон зебо мешавад, ки садбарг, садбарг. Барое ки инҷа забони англисия, намехоҳам ки видео дароз шавад. Фею муаллим гӯянд, ҳар рӯз дарсҳо соати чанд сар мешаванд, ки дигарон низ бохабар шаванд? Ҳар рӯз дарсҳомо соати 8 оғоз меёбанд, 8 ба вақти Москва. Тамом. Ҳашт не, нӯҳ кунед. Хуб, нӯҳ аку як камтар ба фикрам ки дертар мешавад, барое ки ду эфир дорем, яъне як таихмон, як таи дастархони зебо. Ташаккури зиёд. Марҳамат, дӯстон, яхмос буда. Хоб, дар ҳамин ҷалла хайру хуш мекунем. Боз дар дарсҳои оянда боз ӯ мехӯрем. Фею барои чӣ мада ай дастархон зебо шабшени намеояд? Сабшени намеояд, ман подписаться кардагиам. Шояд ҳамун зангулаша наҷиқидагиан ела. Ман намедонистам, ки дастархон зебо эфир мекунанд. Соати 9 эфир мекунанд дастархон зебо. Фею зангулая зер кунем, бале. Хоб, дӯстон, дар ҳамин ҷо худоҳофизӣ мекунем. Ташаккур барои ҳаматон, барои иштироктон ва мунтазиртонем боз дар эфири дастархони зебо. Фею албатта иштирок мекунем. Хоб, худо нигаҳдор, муваффақу муайяду сарбаланд бошед.